салом бинандагони гиромӣ, барномаи хабарии Паёмнюз аст. дар студия Шуҳрати Раҳматулло. сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. хабари оҷил: 7 тоҷикро дар Москав паронданд. Саидумар Ҳусайнӣ дар маҳбас 27 пораи Қуръонро ҳифз кардааст. Рустами Эмомалӣ аз журналистон метарсад. фасодзадагии вазоратҳои Тоҷикистон рӯз то рӯз ошкортар мешавад. манбаи мо дар Москав иттилоъ дод, ки дар ин шаҳр 3 соат қабл 7 тоҷикро дар назди як амбори меваву сабзавотфурӯшӣ парондаанд. посбонони ин амбор ба ҷавонони тоҷик, ки таксиронӣ мекарданд, амр мекунанд мошинҳояшонро назди амбор нагузоранд. хархаша ба задухӯр табдил мешавад ва посбонон даст ба яроқ зада 7 нафарро мепаронанд. манба гуфт, хабар расидааст, ки ҳамаи 7 нафар кушта шудаанд, аммо ин хабар эътимодбахш нест. шарҳи бештарро дар ин мавзӯъ дар сомонаи Паёмнет бихонед. ҷонишини аввали раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон Саидумар Ҳусайнӣ давоми 9 моҳи боздошташ 27 пораи Қуръони Каримро ҳифз кардааст. интизор меравад то яксолагии дастгиршавиаш китоби худоро ба куллӣ ҳифз хоҳад кард. ҳусайнӣ нафарест, ки бештари мактабҳои илоҳиро аз қабили тааллум, ҳиҷрат, ҷиҳод, таълим гузашта, билохира баъди муборизаҳои сиёсӣ ба охирин мактаби паёмбарону авлиёуллоҳ маҳбас ҳам расид. пеш аз он ки ӯро дастгир кунанд, барояш пешниҳоди мансаби вазирӣ карданд, аммо ӯ маҳбасро бар вазирӣ дар ҳукумати Раҳмон тарҷеҳ дод. мисли имоми аъзам Абу Ҳанифа, ки мансаби қозигиро напазируфту зиндонӣ шуд ва онҷо чанд китоб ҳам барои ҳазорсолаҳо таълиф карду билохира ба шаҳодат расид. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. воқеан имрӯз барои ман бисёр рӯзи хушҳолӣ аст, ки ин хабари хеле хушҳолкунандаро шунидам, аз ин ки падарам баъд аз ин ҳама сахтиҳо, аз ин ҳама зулму ситаме ки дорад мекашад, бо вуҷуди ин ҳама 27 ҷуз аз Қуръони Каримро ҳифз ва аз худ кардааст. барои падарам дар зиндон аз худованди маннон сабр ва устувориро хоҳонам ва аз худованд хоҳонам, ки худо ҳарчи зудтар ӯро аз ин зиндони ин золимон озод кунад. ва ман ҳамчун фарзанд аз ин кори падарам хеле омӯзишҳои қавӣ гирифтам ва омӯзишҳои хуб гирифтам, ки бояд дар зиндагӣ ҳамавақт устуворӣ ва сабрро пеша кард ва ҳеҷ вақт аз роҳи ҳақ бояд нагардем. ва аз ин коре ки хабаре ки шунидем, ҳамчунин барои ҳамаи муборизоне ки ҳастанд дар ин роҳ, мо бояд бидонем, ки ин роҳ роҳе ҳаст, ки роҳи пурмашаққат. дар ин роҳ ҳамаи вазминиҳо, ҳамаи сахтиҳо вуҷуд доранд, локин бояд мо аз савобит ва он ақидаҳо ва он арзишҳои волое ки дорем, ҳеҷ вақт бояд аз онҳо даст накашем ва бо вуҷуди ин ҳама машаққатҳо бояд ки ин роҳро хубтар ва қавитар пеш бибарем. ва ин роҳ роҳи мо роҳи Қуръон аст иншоаллоҳ. ва аз ҳама муборизон ва аз ҳама ҳамватанон хоҳони онро дорам, ки барои ҳамаи зиндониён, барои ҳамаи мардуми Тоҷикистон дуо кунанд, то аз ин зулме ки болои мардуми мо ҳаст, ҳарчи зудтар раҳо ёбем ва ватани худро барои ҳамаи мо ҷои зиндагии ором, то битавонем як ватани хубу ором дошта бошем. яке аз сабабҳои шикаст нахӯрдан ва аз байн нарафтани дини худо ҳам ҳамин аст, ки барои бандагони мухлис ҳиҷрат сайёҳат, маҳбас хилват бо худо ва марг шаҳодат аст. бо гузашти 3 нишасти матбуотӣ дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасод, генерали 28сола ва раиси феълии агентии Рустами Эмомалӣ ба назди журналистон намебарояд. дар ҳоле ки нишастҳои матбуотӣ дар асоси фармони президенти Тоҷикистон доир мешавад ва ҳисобот додану ба суолҳои хабарнигорон ҷавоб додани роҳбарони аввал ҳатмист. ҳафтаи гузашта зимни нишасти матбуотии агентӣ журналистонро барои хати махсус ба толор иҷоза доданд. ҳатто то ҷейбҳову сумка ва телефонҳояшон назорати ҷиддӣ шудааст.
рустам эмомалӣ то ба вазифаи директори агентӣ омадан раиси хадамоти гумрук буд ки он ҷо ҳам боре дар чашми дурбинҳои журналистон пайдо нашуд. то ҳол маълум нест ки чаро рустам аз дурбинҳои журналистон худро канор мегирад. аз роҳбарони ниҳодҳои давлатӣ ки ба назар мерасад фармони президентро нодида мегиранд ва ба назди журналистон намебароянд, аксар ашхосони ба оила наздик мебошанд, мисли бек зуҳуров, худои эмомалӣ раҳмон, ки баъди ҳодисаи хорух дигар аз чашми дурбинҳои журналистон ба тамом меҳаросидагӣ шуд. тибқи фармони президент, роҳбарони вазорату идораҳои давлатӣ баъди ҳар як 6 моҳа оид ба фаъолияти худ бояд дар назди ҳокимияти чаҳорум васоити ахбори омма гузориш диҳанд. размандагони узбак ба яке аз ноҳияҳои назди сарҳадии ҷумҳурии Туркманистон ҳамлавар гаштанд. ҷангараҳои узбак ки бо толибон алоқамандӣ доранд, ба ноҳияи Қуштепаи Туркманистон ҳуҷум карданд. гуфта мешавад ки ин дастаи размандагон аз 500 нафар иборат буда бо нерӯҳои ҳукуматӣ вориди муборизаи мусаллаҳона гаштанд. мақомоти Афғонистон тасдиқ карданд ки мусаллаҳони ҷунбиши толибон волисволии хоҷағори вилояти Тахорро ба даст оварданд, ки ба ноҳияи 5 вилояти Хатлони Тоҷикистон ҳаммарз мебошад. ҳафтаи қабл ҷангҷӯёни толибон дашти Арчи ва қалъаи Золро, ки ба вилояти Хатлони Тоҷикистон ҳаммарз ва дар вилояти бо Тахор ҳамсояи Қундуз воқеъ ҳастанд, таҳти назорати худ дароварда буданд. тибқи иттилои оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон, дар 13 зерсохтори вазорати маориф ва илм зарари молиявӣ ба маблағи 1.8 миллион сомонӣ ошкор шудааст. ин оҷонсӣ дар тафтишоти фаъолияти молиявии хоҷагии 31 зерсохтори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ фасод ба маблағи 1.4 миллион сомониро ошкор кардааст. дар 11 зерсохтори вазорати нақлиёт бошад 6.3 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ба қайд гирифта шудааст. пештар аз ин дар бораи фасоди ширкати барқи тоҷик иттилоъ дода будем. ин ҳама нишондодҳо гувоҳӣ аз он медиҳад ки фасод дар тору пуди вазорату сохторҳои Тоҷикистон реша давонда аст ва кишвар дар ҳоли футур қарор дорад. ҷаҳиши нархи чиптаи ҳавопаймо дар самти Тоҷикистон Русия ҳафтаи охир аз 2000 сомонӣ якбора то 3000 сомонӣ расид. шералӣ Ганҷалзода, вазири нақлиёти Тоҷикистон, имрӯз 1 август дар посух ба хабарнигорон гуфтааст: ҳукумати кишвар барои мӯътадил нигоҳ доштани нархи чиптаҳои ҳавопаймо дастур додааст. ба гуфтаи вазири нақлиёт, феълан барои ҳалли ин масъала комиссияи байниидоравӣ ташкил шуда, масъулини якҷоя бо хадамоти зидди инҳисорӣ нархномаи чиптаҳоро баррасӣ доранд. ганҷалзода болоравии нархи чиптаи ҳавопайморо мавсимӣ хонда афзуд, ки он ба зудӣ поин хоҳад рафт. ин дар ҳолест ки нархи чиптаи ҳавопаймо дар кишварҳои ҳамсоя мисли Қирғизистон ба самти шаҳрҳои Русия ними нархи Тоҷикистон аст. акнун мухтасар аз рӯйдодҳои ҷаҳон ва минтақа. попи Франсис, раҳбари католикҳои ҷаҳон рабт додани ислом ба хушунатро иштибоҳ хонда гуфтааст: як гурӯҳи кӯчаки ифротгаро тақрибан дар ҳамаи мазоҳиб вуҷуд дорад ва мо католикҳо ҳам аз ин афрод дорем. ӯ гуфтааст: ба эътиқоди ман дуруст нест ки исломро бо хушунат муртабит бидонем. ин амр воқеият надорад. дар шаҳри Кёлни Олмон 35,000 тарафдорони президенти Туркия ки дар Олмон зиндагӣ мекунанд, барои дастгирии Эрдоған бо шиори парчамҳои туркӣ ба кӯча баромаданд. ҳукумати Олмон кӯшиш кард аз ин тазоҳурот ҷилавгирӣ кунад, аммо ба интиқоди сахти Туркия мувоҷиҳ шуданд. тазоҳуркунандагон мехостанд бо Эрдоған гуфтугӯи онлайнӣ ташкил кунанд, аммо мақомоти Олмон ба ин кор иҷоза надоданд. оҷонсии иттилоотии Reuters бо нашри як навори видеои Москавро ҳушдор додааст, ки дар ин авохир аъзои созмони давлати исломӣ дар қаламрави Русия амалҳои террористӣ хоҳанд гузаронд. дар навори мазкур ин созмон тамоми пайравони тарафдоронашро ба муттаҳидӣ даъват мекунад ва ба ҷиҳоди густардае дар Русия таҳрик медиҳад. ҳамчунин муҷоҳидони созмони тундгарои давлати исломӣ ба президенти Русия Владимир Путин муроҷиат карда гуфтанд ки гӯш кун Путин, мо ба Русия меоем ва шуморо дар хонаҳоятон ба қатл мерасонем. гуфта мешавад ҳанӯз аз ҷониби таҳлилгарони соҳа тавлидгар ва манбаи аслии ин видеоролик муайян нагаштааст. бо ҳамин барномаи хабарии Паёмнюз ба охир расид. бо мо бошед. хайр то рӯзи дигар. худоҳофиз.